Ассаламу алейкум. Братья таджики, как вы? Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза суханҳои Ҳамзат Чимаев ва Зубайра Тухугов баъди муҳориба ва ҳамчунин суханҳои Дана Вайт, оиди Ҳамзат Чимаев ва Ислам Махачев. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Яке аз ҷангварони машҳури UFC Зубайра Тухугов баъди ғалабаш дар муҳориба зидди Рикардо Рамос фикроша баён кард. Биён суханҳои Зубайраро гӯш мекунем. Ман хеле хурсандам ки рӯҳан сахт будани худро нишон дода тавонистам. Имрӯз ман нишон дода тавонистам ки ман киям. Ман тамоми сол дар дили худ дард доштам, чунки ман дар муҳорибаи гузашта мағлуб шуда будам. Ман дар ягон ҷо гуфтан намехостам ки ҳамон вақт ман бемор будам ва худро дар муҳориба нишон дода натонистам. Имрӯз ман нишон додам ки чӣ гуна ҷангида метонам, нишон додам ки дар муҳориба чӣ корҳо карда метонам ва нишон додам ки хаста намешам. Ман хеле хурсандам. бисёриҳо фикр мекунанд ки ман дар сеюм раунд монда мешам. барои ҳамин ман хостам ки то охир ҷангам. албатта агар ки имконияти ӯро ба нокаут рой кардан пайдо мешуд, ман ӯро ба нокаут рой мекардам. аммо ман хурсандам ки то охир ҷангидам, гуфтааст Зубайра. хотиррасон мекунам ки Зубайра Тухугов дар муҳорибаи гузаштаи худ ки зидди Ҳаким Давуду буд шикаст хӯрда буд. дӯстон, ба шумо баромади Зубайра Тухугов писанд омад ё не? яке аз ситораҳо ва ҷангвари бебохти UFC Ҳамзат Чимаев дар карди асосии турнири UFC 267 11-ум рақами рейтинги вазни нимёна Ли Ҷинглиангро шикаст дод ва баъди ғалаба ба тамоми дивизиони худ муроҷиати сахт кард. биён суханҳои Ҳамзатро гӯш мекунем. Ҳамзат, ту Лиро бардошта ба сӯи Дана Вайт рафтӣ ва ба ӯ чӣ гуфтӣ? ман гуфтам ки ман шоҳам. муддати дароз ман гуфта истодам ки ман ба сари ҳама омада истодам ва ҳамаи онҳоро мекушам. акнун шумо ба ман бовар мекунед? ман гуфтам ки ӯро мекушам ва ин кора кардам. ӯ хоб рафт. ман метонистам ки ӯро барвақттар ба замин афтонам, аммо бо Дана Вайт суҳбат кардан мехостам. ӯ бо телефони худ бозӣ дошт. бародар, муҳорибаҳои маро тамошо кун, чунки дар ҳар як лаҳза ҳама кора шуданаш мумкин аст. дар ҳар як сонияи ҷанг ман метонистам ки ӯро ба нокаут рой кунам. Ҳамзат, ту исбот мекунӣ ки барои любой ҷангвар дар ин қафас проблемаи ҷиддӣ бо ки ту муҳорибаи навбатии худро гузарондан мехостӣ. ман тайёрам ки бо ҳамаи онҳо ҷангам, бо любой таш. ман ба сари ҳама омада истодам. ман ҳамаи онҳоро мекушам. ман чемпионам, ман шоҳам дар ин ҷо. дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамзат ҷангвари хеле боистеъдод аст. ӯ дар UFC 4 муҳориба гузарондааст ва дар 4 муҳориба ба ӯ танҳо 2 зарба заданд. як маротиба тасаввур кунед, чунин ҷангвар ҳоло дар UFC набуд. ӯ 10 ғалаба дорад ва ҳамаашро фавран ба даст овардааст. 10 ғалаба, 10 финиш. аҷоиб. худи шумо дӯстон киро рақиби навбатии Ҳамзат дидан мехостед? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша суханҳои президенти UFC Дана Вайтро оиди Ҳамзат Чимаев ва Ислам Махачев пешкаши шумо мекунем. Чимаев ҷангвари махсус аст. тамоми муҳориба ӯ дод зада чизҳои аҷоиб мегуфт. ҳафтаи меомадагӣ ӯ дар топ 10 рейтинг ҷой мегирад ва агар ки ӯ фаъол будан хоҳад, пас мебинем ки чӣ гап мешавад. мебинем ки ӯ воқеан ин чизро мехоҳад ё не. аммо бояд гуфт ки ӯ ҷавони махсус аст. дар ин чиз ягон шубҳа нест. шумо тасаввур карда метавонед ки ӯ дар UFC 4 муҳориба дорад ва танҳо 2 зарба ба ӯ заданд. яъне муҳорибаҳои ӯ дар UFC аз зарбаҳои ба ӯ расида зиёд аст ва албатта ки ин чиз ҳайратовар аст. оиди Ислам Махачев боша, Ислам барои муҳориба бо ягон ҷангвар аз топ 5 топ 3 омода аст ва агар ки ғолиб шуда тона, пас ӯро муҳорибаи унвонӣ интизор аст, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, чӣ хеле ки аз суханҳои Дана Вайт фаҳмида мешавад, онҳо мехоҳанд ки Ислам Махачев боз як муҳорибаи дигар гузаронад ва агар ки ғолиб шавад, пас ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависед, дар канал обуна шавед то бо зуд хонаободу сарбаланд бошед.